худо тамоми ятимонро хору зор накунад ва дар паноҳаш нигоҳ дорад. Ятимбачае ба модараш суол кард, гуфт ки модарҷон. Модар гуфт бале ҷони модар. маро аз мағоза харидаед? модар ҳайрон шуд, табассум карду гуфт бале ҷонам. нигоҳ кард, гуфт қимат харидаед? модар гуфт бале. боз пурсид ятим, модарҷон, пулатон камӣ кард? пулатон нарасид? ҳайрон шуд, гуфт чаро ҷони модар? ки падар нахаридед. падар раҳбар, падар сарвар, падар тақдир ҷунбон ҳаст. падар ба монанди дарахти чинор аст. гарчанде мева намедиҳад, аммо соягиаш як умр барои мо бас аст. бас.